ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Domti J. Айни замон дар назди бозори Саховат қарор дорем. Дар ин тараф бозори Саховат, дар рӯ ба рӯмон боғи Фирдавсӣ мебошад, дар ин тараф Сиёмамол ва аз ин тараф поён равем роҳ ба сӯи бозори Корвон мешавад. хонаи имрӯзамон, тамошобинони гиромӣ, дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст, назди раҳи мошингард. ман ҳамин майдончаи варзишӣ назди хона мебошад. дар ман ҳамин бинои советӣ ҷойгир аст. бисёр бад гап намезанем, рафтем. бино иборат аз 9 ошхона мебошад. бинои советӣ. хонаи имрӯзамон дар якум ошхонааш ҷойгир аст. ман ҳамин хона мебошад. трезош, панҷара яъне решотка дорад. се хонага бо масоҳати 80 метри квадратӣ дар якум ошхонаи бинои советӣ. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, ошхона, сеюм ҳуҷра, ҳаммом ва ҳоҷатхона. тамошобинони гиромӣ, аз рӯи ҳуҷат се хонага мебошад, лекин хона боз як ҳуҷраи дигар ҳам дорад. регулятори тёпли пол мебошад. коридор, кухнӣ ва ҳоҷатхонаву ҳаммоми ҳамин хона тёпли пол доранд. дӯстони азиз, шароитош хуб мебошад. якум ҳуҷраи истиқоматӣ, хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизеро ки дар видео мебинед ҳамаашон меистанд. дӯстони азиз, аз ҷумла мебелҳо, кондитсионеру дигару дигар ҳамаашон меистанд. инҷо дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, хеле ки мебинед хона таъмир дорад, таъмираш ҳам хуб аст. боз аҳамияти ин ки трезаҳои хона ҳам жалюзӣ ва ҳам парда доранд. ва инҷо ошхона яъне кухнӣ мебошад. хона чӣ хеле ки гуфтем бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. кухнӣ, гарнитур, яхдон, ҳама чизҳо меистанд. ва дар он ҷо, дӯстони азиз, боз як ҳуҷраи дигар ҳаст. аз рӯи ҳуҷҷат се хонага мебошад, лекин боз як ҳуҷраи иловагии дигар ҳам дорад, мешавад чорхонага ҳам биёем. хона ҷойгир аст дар назди бозори Саховат, рӯ ба рӯи боғи Фирдавсӣ. дар наздикии хона Сиёмамол, мактаби 5, ду садик, литсеи туркӣ, поликлиникаи 8 ва дигар чизҳои даркорӣ. ва инҷо охирон ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш қоидавӣ 100% мебошанд. ва инҷо ҳоҷатхона. коридор, кухнӣ ва ҳоҷатхонаву ҳаммоми ҳамин хона тёпли пол доранд. ва инҷо ҳаммом. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин аст. ҳозир фишори обро нишон медиҳем. чӣ хеле ки дидем, фишори об баланд аст. бо барқ ва об ягон мушкил нест. нархи хона бошад 590 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои Россия, WhatsApp имо доранд. аз номи канали Domti J барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. чорхонага бо таъмир, бо тамоми чизу чорааш мехарен, медурену зиндагӣ мекунед дар минтақаи беҳтарин. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздаш аст ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 1455 15 дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.